салом ба мухлисони дастаи беҳтарини олам. Дар даври чоруми чемпионати Испания рақиби мо дастаи Осасуна буд. Мо ба меҳмонии ин тим рафтем. Албатта ҳамаи онҳое ки имконияти тамошо кардани бозиро доштанд, онро дидан ва хулосаҳои худро бароварданд. Мо ҳамчун ҳарвақта пас аз тамошои бозӣ як маротибаи дигар онро ба хотир меорем. лаҳзаҳои асосии онро ба ёд оварда маҳорати бозингаронро баҳо мегузорем. лайки қиматбоҳои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, тамошои бозиҳои варзиширо бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x боз ҳам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. ҳаяте ки хави барои ин бозӣ интихоб кард чунин буд: дарвозабон Тер Штеген дар хати дифоъ, Балде ва Сержи Роберто аз ду канор ва дар маркази хати дифоъ Крисенсен ва Кунде ба майдон омаданд. Дар хати ниҳоя Ориол Ромео, Френки де Йонг ва Илкай Гюндаган, дар ҳамла Левандовски дар марказ ва Ямалу Гави аз ду канор ба майдон омаданд. ба фарқ аз бозии гузашта ки бар муқобили Виллареал буд, дар ҳаят хави танҳо як тағйирро дошт. дар бозии қаблӣ аз канори чапи хати дифоъ Маркос Алонсо бозӣ карда буд. бо асос бошад, Балде ба арсаи рақобат омад. футболбозани нави мо Жоао Феликс ва Жоао Кансело дар ҳаяти захиравӣ буданд. Иниго Мартинес ҳам он ҷо қарор дошт. бозиро шогирдони хави бо идораи хуби туп ва ҳудудҳои майдон оғоз карданд, аммо як мушкилӣ аз оғоз эҳсос мешуд ки ба дарвозаи рақиб кам наздик меомадем. аз ин ҷо имкониятҳои мо камтар ба чашм мерасиданд. як сабаб ин бозӣ пурра дифоъкоронаи рақиб буд, вале бо мурури замон имкониятҳо пайдо шудан гирифтанд. маълум буд ки Осасуна бар зидди Барса бештар дар хати ҳимоя мешинад. ин бояд дигар баҳона набошад. ҳамлаҳои позитсионии мо бо сатҳам пас ба чашм мерасиданд. бар зидди Ямали ҷавон бисёр бозӣ бо диққатона нишон дода шуд. ӯ хоҳиши бузург дошт, вале маълум буд ки аз байни футболбозони ҳамлаи мо рақибон бештар аз Ямал метарсиданд. ҳатто Левандовскиро беназорат мемонданд, аммо Ямалро ягон маротиба не. оҳиста-оҳиста бозӣ ба дарвозаи Осасуна наздик шуд ва имкониятҳо бештар шуданд. чун ҳамлагарон имконияти худро аз даст медоданду гол назаданд, ба кӯмаки онҳо дифоъгарон расиданд. дар голи якуми рақоба Жуэл Кунде дар ҷои даркорӣ ва вақти лозимӣ қарор дошт. гапе ки дар бораи аз даст додани имкониятҳо гуфтем, бештар ба Роберт Левандовски дахл дорад. ҳамлагари марказии мо дар истифода набурдани имкониятҳои худ айни замон хун надорад. аз нимаи аввал мехоҳам ҳимоятгаронро алоҳида ишора кунам. аз байни онҳо Илкай Гюндаган беҳтарин буд. ӯ дар қисми аввал маркази майдонро ба пуррагӣ идора менамуд. Ромео ва Де Йонг ҳам бад набуданд, аммо нимаи якум ба номи Гюндаган аст. оғози қисми дуввум чӣ гуна буд, худатон мушоҳида кардед. набудани Араухо 100% эҳсос мешавад. агар рақиб каме фишор орад, дарҳол дасту похӯрдагӣ ва дарҳамбарҳамӣ дар хати дифоъ маълум мешавад. бо голи Авила ҳисоб баробар шуд. сабаби асосии ин гол хӯрданро ман дар он мебинам ки хеле зиёд ба хати дифоъ нишастем. пас аз як гол барвақт ба ақиб омадем. медонем ки дар Памплона тарихан бозиҳои Барса душвор ҳастанд, аммо аз оғози қисми дуввум барои нигоҳ доштани афзалияти як гол бозӣ кардан кори нодуруст барои Барса аст. иқрор шудан лозим аст ки бозии Барселона заиф буд. Рафина ва Жоао Феликс ки аз ҳаяти захиравӣ ба майдон омаданд, каме ба бозӣ нафаси тоза бахшиданду он зиндатар шуд. Левандовски дар охир пеналти кор кард ва хуб ки худаш онро бо гол анҷом дод, вале дар маҷмӯъ бозии мо хеле заиф буд. ҳама пирӯзии Барсаро мехоҳем, вале Осасуна арзандаи мусовӣ дар ин рақобат буд. ин гапро ман ба хотири он мегӯям ки Барселона барои 2 гол бозӣ накард. ҳамлаҳои позитсионӣ хеле сустанд. бо чунин бозӣ дар Лигаи Чемпионҳо корамон хеле мушкил мешавад. медонам гурӯҳи осон дорем, вале Лигаи Қаҳрамонҳои асосӣ баъд аз гурӯҳ баромадан оғоз мешавад. бозингарони нави мо ҳарду ҳам худро хуб нишон доданд. дигар Барса ҷои Араухо ва Кундеро мисли бозичаҳо иваз намекунад. масъалаи дифоъгари канори рост ҳалли худро ёфт. дар он ҷо Жоао Кансело бозӣ хоҳад кард. Феликс ҳам бозиро хуб гардон кард. бо омаданаш ба майдон эҷодкорӣ дар бозӣ пайдо шуд, вале нарасидани креатив дар бозии мо аслан сабаби дигар дорад. ин осеб доштани Педри аст. Педри нест, креатив ҳам дар ҳамла нест. новобаста ба ҳамаи душвориҳо омили хурсандиам ҳаст. якум ин 3 имтиёз аз сафари душвор мебошад. дуввум Гави аст. бозингари ҷавони мо дар 19-солагаш бозии садуми худро дар ҳаяти Барселона гузаронд. ин рекорд аст ва Гави ҷавонтарин футболбозе шуд ки ба чунин натиҷа даст ёфт. оғози мавсимро метавон барои Барса душвор арзёбӣ кард. бо гузашти вақт ин мушкилиҳо бояд ҳалли худро пайдо кунанд.
ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳамон ҳолат барселонаро дӯст доред ва канали барсатижиро дастгирӣ намоед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисяр вақта муҳаммад гаиров. хай бачаҳоча дар паноҳи Аллоҳ.